салом мухлисони беҳтарини дунё. имрӯз дар барнома гап мезанем дар бораи хабарҳои муҳим. Агар Мухлиси БАРСЕЛОНА бошӣ ва то ҳол дар канал обуна нашуда бошӣ, то бародар зудтар ин хатогиро ислоҳ кун, зеро ту дар инҷо як сония аз хабарҳои дастаи дӯстдоштаат хафо намемонӣ. Лайк мон агар хоҳӣ ки видеои нав тез барояд. Барселона мехоҳад шартномаи худро бо ҳимоятгар Клеман Лангле дароз кунад. Хабар медиҳад Диарио Спорт. соли оянда дастаи каталонӣ мехоҳад созишномаи бозингари 24-соларо дароз кунад, ки ӯ соли 2023 ба анҷом мерасад. Ба ғайр аз ин ба Лангле созишномаи беҳтарин пешниҳод хоҳанд кард нисбат ба ҳозирааш. худ футболбоз дар даста хушбахт аст ва нияти тарк карданро надорад. Барселона новобаста аз мушкилоти саломатиаш ҳамлагар Усман Дембелеро фурӯхтанӣ нест. Тибқи иттилои Диарио Спорт, Барселона тобистон Дембелеро ба трансфер намегузорад. Клуб боварӣ дорад, ки дар навбати аввал нисбат ба бозингаре, ки аз ҷароҳати вазнин шифо ёфтааст ва дар маҷмӯъ тақрибан 6 моҳ беҷавоб шудааст, хато хоҳад буд. Сониян ҳам Барса ва ҳам сармураббии даста Кике Сетьен боварӣ доранд, ки Дембеле ҳанӯз потенсиали калон дорад ва он метавонад муфид бошад. Клуб боварӣ дорад, ки Дембеле дорои потенсиали калидӣ дар Барселона мешавад. Сардори тиббии дастаи Каталония дар бораи чунин осеби тезтези бозингари фаронсавӣ тадқиқот гузаронд ва ба ду хулоса омад. Аввалан, устухонҳо ва мушакҳои Дембеле дар тӯли тамоми будан дар ин клуб мустаҳкамтар ва беҳтар шуданд. Вақте ки ӯ ба Барса омад, ҷисми ӯ ҳанӯз пурра ташаккул наёфта буд. Дуввум, ба чунин хулоса омад, ки Дембеле ба низомҳои омӯзиши инфиродӣ ниёз дорад. Азбаски ҳамлагар хислатҳои спринтер дорад, ӯ бояд бештар ба қудрати мушакҳои худ кор кунад, то суръати таркиш ба ӯ халал нарасонад. Охирон бозии худро дар дастаи Каталонӣ Дембеле 27 ноябр гузаронида буд. Дар ин сезон ӯ дар Ла Лига ҳамагӣ 5 маротиба ба майдон баромада ва 1 гол задааст. дӯстон, оё шумо то ҳол ба Дембеле боварӣ доред? Дар боло овоз диҳед. Дар вақти коронавирус бояд чӣ кор кунем? Дар хона нишинем, ба гигиена шахсӣ риоя кунем ва ҳамроҳ бо 1x ғолиб шавем. Футболҳо ба вақти дигар гузаронида шуданд, аммо киберспорт идома дорад ва барои ғолиб шудан дар он шумо бо промокоди BARCATJ дар аввалин пардохтатон метавонед то $100 тӯҳфа гиред. Ба ссилка комментария буда даромада ҳамроҳ бо варзиши виртуалӣ ғолиб гардед. Хабари бад барои мухлисони даста. Барселона ҳанӯз бо дарвозабон Марк-Андре Тер Штеген дар бораи шартномаи нав маслиҳат карда наметавонад. Ба гуфти Диарио Спорт, гуфтугузор бо дарвозабон душвор хоҳад буд. Ҳам Тер Штеген ва ҳам Барса мехоҳанд, ки шартномаро дароз кунанд. Акнун аз ҳама чизи асосӣ барои Барселона ин маоши нави дарвозабон мебошад. Дар аввали моҳи март Барса ба бозингар шартномаеро пешниҳод кард, ки музди он 6,5 миллион евро дар як мавсим буд бо бонусҳои гуногун. Аммо Тер Штеген рад кард, зеро бозингароне, ки нисбат ба ӯ камтар ба майдон ворид мешаванд, аз тарафи даста шартномаи хуб бо маоши баланд пешниҳод карда шудааст. Тер Штеген мехоҳад ҳис кунад, ки ӯро дар даста қадр мекунанд, барои он ки ӯ яке аз бозингарони калидии даста мебошад. Муносибатҳои тарафҳо хуб боқӣ монданд ва Барса вазъро омӯхта истодааст, гарчанде ки клуб имкониятҳои зиёди барои пешниҳод кардани Тер Штегенро надорад. Аммо бояд қайд кард, ки вазъ ором боқӣ мемонад. Созишномаи кунунии Тер Штеген бо Барса дар соли 2022 ба итмом мерасад ва имкони харидории дар шартнома пешбинишуда 180 миллион евро мебошад. Хабар дода мешавад, ки президенти Барселона Хосе Бартомео гуфт, ки қарордодро бо Тер Штеген дароз мекунад, нигоҳ накарда ба ҳеҷ чиз. Аз як ҷиҳат гирем кори Тер Штеген хуб аст, ӯ бояд на ками кам 12-13 миллион евро дар як сол бигирад, нигоҳ карда ба оне ки чӣ хел дар бозиҳо ӯ Барселонаро дастгирӣ мекунад. Шумо бошад дӯстон, фикратонро дар ин бора дар комментария нависед. Скаут Андре Кюре, ки дар Бразилия скаути Барселона мебошад, ба касалии коронавирус гирифтор шудааст. Скаут дар хонаи худ як ҳафта буд ва ҳамсари ӯ низ ба сироят гирифтор шудааст. Кюри мегӯяд, ки инфексияро дар вақти рафтан ба Порто Алегри гирифтааст. ҳозиррасон мекунем, ки ана ҳамин скаут соли 2013 барои бастани шартнома бо Неймар ба Барселона ёрӣ додааст. Умедворам, ки ягон намояндагони даста бо ӯ во нахӯрдааст, агар не ба мисли Ювентус оҳиста дар Барселона сироятшудагон пайдо мешаванд. ҳимоятгари чапи Порто Алекс Телес ба бозиҳояш Барселонаро ба худ ҷалб намудааст. Дастаи Каталонӣ бо назардошти имконияти ба даст овардани бозингари 27-солаи бразилиро бо паспорти италиявӣ дар охири сезон нигоҳ дорад ва аллакай бо одамони гирду атрофи бозингар ба алоқа баромаданд. Телес пешниҳоди нави Порторо барои дароз кардани шартнома рад карда истодааст, ки соли 2021 ба анҷом мерасад. Нархи бозингар дар созишнома 40 миллион евро навишта шудааст. Пешакӣ хабар буд, ки ба он низ Челси ҳавасманд.
дӯстон, ба ҳамин видео имрӯза тамом. Барселонаро дӯст доред ва канали BARCATJ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.